ҳамин ҳоҷиён вақте ки ба ҳаҷ мераванд, дар ғори Савр, дар кӯҳи Арафот, дар ҷабали Нур, ҳамиҷода намоз мехонанд. ҳамин намоз хондани ҳамиё ягон ҳадисе, ягон ҳаста, ягон чизе ки пайғамбари худо ҳамиёро кардагӣ бошад? масъалае ки гуфтед, яъне рафтан ба кӯҳи Ҳиро ё ба ғори Савр, инҳо суннат ҳам нест, мустаҳаб ҳам нест ва рафта дар он ҷо намоз хондан ин бидъат аст ва аслан рафтан ба он ҷоҳо мустаҳаб нест. Агар ҳамчун тамошо, на ҳамчун шариат, на ҳамчун масалан дин, ибодат, не. Унҷо меред, масалан ҳатто баъзе шахсиятҳоеро дидем ки дар ҳавои гармии тасфон дар рӯз рафтиянд. охир он қуввае ки ба он ҷо сарф мекунед, 10 бор тавоф мекардед дар гирди хонаи Аллоҳ таоло. он кӯҳҳо рафтан ягон зарра савоб надорад. он фақат аз боби, яъне гӯем экскурсия, ҳамчун барои дидан хайр равад гуноҳ намегирад. лекин агар эътиқод кунад ки инҷо омадан як ҷузъи ҳаҷ аст ё ҷузъи умра аст, гӯд гунаҳкор мешавад барои ин эътиқоди нодурусташ. бисёр одамҳо мераванд унҷо навор мегиранд, ҳамона паҳн мекунанд. ин яъне гӯё ки унҷо рафтани ба он ҷо як ҳоло ташкил кардиянд, масалан тиҷоратчиҳо ба ғори Савр мебаранд, мисол 10 риёл, ба ғори Ҳиро мебаранд 50 риёл масалан. Унҳо тарғиб мекунанд, унҳо барои пул кор кардан ҳамин ташкил кардиянд, автобус ташкил кардиянд. ин бечора ҳоҷиҳо фикр мекунад ки инам як қисми ибодат аст. Не, ба масҷиди ҳарам равед, як ракат намозтон баробари 100 000 ракат ва беҳтар аз 100 000 ракат аст. яъне агар ҳамчун экскурсия рафтед, мо наметонем он киса гӯем ки гунаҳкор шудӣ, лекин ин аз дин нест. аммо ба кӯҳи Арафот рафтан дар ғайри вақти ҳаҷ, ҳамчун барои экскурсия, ҳамчун барои дидан хай боке надорад. аммо дар ҳаҷ суннат аст. ба кӯҳи Арафот рафтан агар имконият пайдо кунад суннат аст. яъне хуб аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам дар кӯҳи Арафот буданд. яъне дар ҳамон кӯҳи Арафот баромадан, дар ҳамон ҷо мақсад дар ҳамон минтақа буданд. дуо кардан дар ҳамон минтақа, яъне ҳамон ҷо равад хуб аст. лекин агар рафта натавонад, тамоми водии Арафот, яъне Арафа ҳаст, ҳаҷаш ҳаҷ аст. мақсуд дуо кунад асосан. аммо ғайри кӯҳи Арафот, ба ин кӯҳҳое ки зикр кардед рафтан, чӣ хеле ки гуфтем, аз дини муқаддаси ислом нест. ва намоз хондан умуман, илло агар ҳамон ҷо рафтиду вақти намоз шуд, масалан вақти намози шом шуд, масалан майли намози шома хоне, лекин масҷид дорад, онҷоҳо масҷид аст дар наздиктарин, ба масҷид равед охи ба ҷамоат. дар ҳамон боли кӯҳ чо мекунед намоз хонда? масҷид намози ҷамоат воҷиб аст. яъне ки махсусан рафта дар ғор намоз хондан ё ҳамон ҷо рафта як дуои махсусу зикри махсус кардан, ин бидъат аст, ин дар шариат нест.